ассалому алайкум дӯстон. Имрӯз ман бо ҳамроҳи шумо салат тайёр мекунам. Дар даруни салати мо меравад сабзӣ, пиёз, укроп, яъне печин ҷигар, ба фикрам ҷигар мегӯем, баъд майонез. Ман пиёзро камтар бо ҳамроҳи уксус аралаш кардам, об тар кардам. Инҷо сабзӣ аст. Дар даруни сабзӣ камтар приправа, баъд камтар рӯған дохтам, аралаш кардам. Ман инҷо камтар печени ҷигарро реза кардам. Камтар инҷо сурх мекунем. Ман якум бор аст ин салатро мекунам, он қадар хуб тайёр накардам. Реза кардани ҷигарро бо ҳамроҳӣ мебошед то охири видео. Камтар боз пиёз медозем, пиёзро сурх мекунем. Пиёзе ки мо дар уксус об тар карда будем, камтар мемонем. Инҷо аралаш мекунем, камтарак сурх мекунем. Инро сурх карда аз болои филтр мегирем. Аз болои филтр ки гирифтем, салати тайёр кардамона салати сабзигиро аралаш мекунем. Боз инҷо майонез меравад. Майонезро аралаш мекунем. Раҳмати калон дӯстон, ки маро дастгирӣ мекунед. Ва дар инҷо гуфтаниам ба апай Майя таҷик хеле ба ман кӯмак кард. Дар бораи канал фаҳмонд. Аз он кас миннатдорам. Раҳмати калон апаҷон. Ба ман хеле кӯмак кардед, фаҳмондед. Ба ҳама дӯстоне ки бо ман дар инҷо дастгирӣ мекунанд, ҳазор раҳмати калон, ки бо ман ҳастед, маро дастгирӣ мекунед. Ман нав канал кушодам. мехоҳам шумо ба ман дастгирӣ кунед, ки каналам пеш равад. Инҷо салати мо тайёр шуд.